ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад имрӯза видео аз бозори Корвон, тарафи Тилобозор, чорум дарвоза. яде ки қафои Тилобозорда меистад. анамун рияд ҳозир беҳтарин киртои вечерни омадагиай мехом якта ба якта нишон дода шумода нархошона фаҳмонам. касе ки мисол бисёр мегирад бо арзон мешава. ин нархои донашай фақат стилои турки кати духтагиян, дубайский, турецкий стило кати марҳамат метавонед ки дархост кунед. мо доставка дорем. рақамои телефон ма мемонам. шумо метавонед ки ба мо занг зада дар бораи доставка пурсон шавед. ма бо пратар даруҷа мефаҳмонам. ана ин намуд кирта аста. и двойкаяй ё ҷудогона? абаяра бинед чихе хушрӯ. материалошон тамоман аҷоиб. ламиражои королевские хе парфта меиста. ина марҳамат. и чанд пулай абая? Абая 280 сомон. ана абая нархи донаш 280 сомонияй кабуд. бо дар тагиш кирта дора. касе ки мехоҳа мисол двойка када харидорӣ мекуна. ана тагиш бошад киртаяй. чанд пулай? Киртаям 280 сомон. иҷада остинои кирта чихе омадаги як бор нишон тем. ана марҳамат остинои киртаям аҷоиб фасон будай. хоҳед хича мисол тоқа киртара мегиред, хоҳед комплект карда мегиред. ина 280 сомонӣ будай. ҳаст инчунин иҷада бо азарами киртаҳо дигарангош киртае ки ҳозир ман нишон додам. инаям ҳамихе нархша? анамин нарх 280 сомон бинед. нигиношон тоза якум сорт. материалам худаш ламиражои якум сортан. пешакошон утюг омадагиай фасонаш. размерашон чӣ хелан? стандартан. стилаш оверсайз. спушенные плечики. мана марҳамат дар кор бошад. духтарако метавонед ба мо нависед. доставкаи мо ҳам ба Русия ҳаст, ҳам дар дохили Тоҷикистон. инчунин аст аз ана ин намуд, ана ин фасон шамоз нишон метем. иҷош гипюрай. пешаки киртаям гипюр омадагиай. и чанд пулай? инам 280. ами киртотон ҳамаш? аҳа ҳозир ирас зуртарак нишон тем ки қадша пуррабинан кирто дарози фасон. тақрибан медонед то размери 54 мешава. аз размери 42 то 54 мешава. ана иҷа барашкош ҳастай. ина киртои барашка. аднатониёи барашка. иям аҷоиб моделошон фасон. ана марҳамат. рангошам беҳад зиёда. иям ама хелай размерош стандартая. хоҳед ана ин рименша мисол мебандед, хоҳед мисол кушода мемонед. кушотак меиста. касе ки мисол мехоҳад ки бе обтяжка боша мемиёнош метавонед рименша набандед. ино чанд гуфти як бори дигар? 320 сомон буда инамдош. гиде чихе хушрӯ. рангошон бисёр рангои фасон, рангои хадавой. ина остинакошон манже дорад. манжетошонам бо анамин жемчуг оро дода шудагиай. пешакошон кокеткои утюг. бинед чихе рангошон фасонай. ҳаст двойкош. ҳозир чӣ хеле ки медонед двойко мо дадан. аз вилветам видео кардагим, интришам видео кардагим. иҷада бошад анамхе барашкаш аст. ина брюкошон амхе бинед чӣ фасон духтагиай. двойкотон чандиян? Двойкомон 180. дар ҷо чанд моделай? Бедед тугмадор аст, бе тугма. ина манкан ё кушода мешаванд? кушода мешавад. 280 сомон. нархш 280 сомон. шумо метавонед бо биёед бо муомила кунед.
ҳамроҳи савдогар мисол арзон мешавад агар омадан харидоро. Доставкаам доранд, худи ҳамин савдогаро доставкаам доранд. Россиядам доред шумо доставка? Россиядаам доранд. Агар хоҳед аз ино дархост кардан, мисол шумохтон биёед як маротиба, хоҳед рақамҳои савдогарам мемонам, хоҳед мисол рақамҳои худмонам мемонем. Агар ки мо доставка кардан хоҳед ки мо доставка кунем, пас доставка мекунем. Бинед рангошон чӣ хушрӯ, моделошонам фасон, пешакошон ҳозир двойка чӣ хеле ки гуфтам модадай, хоҳед ваёшона римшокошона снимать мекунед, ҳамхе кушоди хушрӯ меистад свободне. Ана ҳозир як-ду модели дигам аст, ирам нишон метиҳам. Инам двойкая, не а? Ана инам до ҳастай. На, марҳамат. И нусхаҳои Туркия, дӯстони азиз, ҳамин намуд ламиражора агар дар хотир дошта бошед, ма паплиноша 380 сомоноша нишон дода будам. Иҷада боша аз ламираж нусхаи туркӣ. Инам хе фасон. Дарози хушрӯ. Инош чандан? Ду намуд будай. Ин намудош 250 сомон. Ина бинед? духтошон чӣ хушрӯ. Большмерка. На то размери чанда меша тақрибан? Безразмер стандарт. Безразмер не стандарт. Дӯстони азиз, то ҳамон 54 тақрибан мешава. Ана ин моделам ҳастай. Иш бо духтуш дигай. Ихдиш тоқая я? И чандай? Абая халатая? 250 сомон ана ин намуд абая халат. Ма аднатониёша видео кардаги будам видеои пешумда. А ин намудш бошад бо новинка. Марҳамат, аз нусхаҳои Туркия намин материалошон аз нусхаҳои Туркия. 250 сомони. Киртоям 250 буда, на? Киртоҳоям 250. И тарафам 250 киртош. Ана мин намуд киртоҳое ки мебинед. Большмеркаян. Тақрибан ин намудош то размери 56 мешава. Ина бинед 250 сомон. Иҷада борошон беҳад зиёда, беҳад борои хушрӯ. Бохто намири яда омада як бор бинед. Ана ин новинко. Ино ҳозир модаян. 300 сомони. Ина без размера, на? Ино бинед духтаро. Ошинакошон бо аҷоиб фасон, рангошам ҳамаш рангои евростил, рангои хадавой. Метавонед омада аз наздик як маротибаи дига хутон тамошо кунед, бинед ва баъдан харидорӣ намоед. Қафошонам хеле мишок омадагиай. Иҷоз чанд чизои дига ҳаст новинко. Мехом барои шумо подписчикои азиз нишон диҳам, то ин ки шумо низ бохабар бошед аз новинкои бозори Корвон. Марҳамат. Ин намудош чанде? 280. Ана ин намудош 280. Иям аҷоиб фасон. Ана миёнашам хе омадагиан. Иноям без размера, на? Рангакошонам хушрӯ. Ана ина ин намудо чиян? Инам нишон тиед. Ана ласора абайора бинед. Чихе багатои фасон. Киртаям двойка ё ки ҷудогонаян? Аҳа. Ина марҳамат. Абаяша бинед чихе хушрӯ. Шовкати 250 ҳам абаяш, ҳам кирташ. Ласай материалаш. Рангошам хе умумӣ када нишон тиҳам. Бинед чихе рангои фасон, рангои хушрӯ. Намудашон ҳар хелаяй? Не, ҳамаш як. Моделшон ягаю ва ёшона бинед рангошон. Рангошон ҳар хела. Сафедам доранд. Ина кирта хушрӯ барои черни. Иноям стандарта, на? Набинед. Аҷоиб фасон. Ана ин рангаш бо хушрӯ бардовӣ. Қадошон дароза то заминаи қадошон.
ана вай ҷинсакотонам нишон тиҳед. аз инҷа як чанд чизи дигарам ҳастай. ма кӯшиш мекунам ки пешниҳотон гардонам то ин ки хушрӯ тамошо кунед. марҳамат, ана ин намуд ҷинсовко духтарако присда будан 350 сомон. дурунуш начос дорад. ина начоси дохилшам нишон метам. сери начос. ино хеле медонед оверсайсан, без размерни, қалсаки хушрӯ ҳаст бо калтатараш. ана ин намудаш камакак дароза я. ана инҷа модели калтатаршам ҳаста. ишам 350. инаш неким бо ғавстарак аз вайда. 350 сомон безразмерни. жемпирои дарози турецки 350 сомони. дӯстони азиз, чанд ранг дора. размерашон чӣ хелан? иноям стандартан. хушрӯ и башмерка неким калон. ана ин стил фасон. дӯстони азиз, иш чандай? инашам 350 сомони. ана мира ягонҷода хушрӯ када капет хушрӯ бинем. ана минаш фасон. бинед стилои турецки. хчам бори туркияй дар 350 сомон метиям. ина медонед то 56 размера мешава калонай. хе тақрибан на глаз дидестам. инаш 280 кардигано. инҷада бо чанд намуди дигар кардиганои туркия ҳастай. 280 сомони. бинед чанд ранг доранд. на рангои фасон. ана вязниё ҳастанд турецки. ана марҳамат, биркоша бинед 280. 280. ана бинед чанд намуд модел дорад. 280. дарози хушрӯван. ино то заминан дарозишон. марҳамат, доставка дорем духтаро. метавонед нависед. ҳамо доставка дорем ва ҳам худи савдогар доставка дорад. иҷада аст бо двойко. аҳа ҳозир нишон метиҳем. инчунин ин намуд двойко ҳаст. двойкои фасон 250 сомон двойкошон. ина марҳамат, озир бурикошон кати фиратар бо нишон метиҳем аз наздик ки шумо бинед. материалошон драпая. бинед ғафсакай. ина ин намуда драпай. бурикошон абинед. фасон. ина двойка 250. ино чӣ хелан размерашон? ям стандарт будай дӯстони азиз. чӣ хел рангакои хушрӯ. а қисми боло чандай? вая платя? вая 200 сом. ана у намуд платьё 200 сомон. размерда чӣ хелан? размер кача? калонаш чандай? 52 размераш. ай 44 то 52 размер астай. нархаш я бор дигар 200 сомон. ана жемпирои турки. ина марҳамат, жемпиракои фасони туркӣ. чанд намуд, чанд ранг. чанд янино? 180 сомони. тамошобинони азиз, бори дигар такрор мекунам ки видеое ки айни замон шумо тамошо мекунед аз бозори Корвон, тарафи Тилобозор, чорум дарвоза, ряди охирон, ряди назди Тилобозор. ина иваятон чандан? палто 250 сомон. ана палтои боло 250 сомон. хулоса беҳтарин чизо доранд. бо метавонед хитон бевосита омада аз наздик як маротиба дида нархгузорӣ карда, савдо карда харидорӣ кунед. ҳастай ва бо двойка. ана юбка кофточка ҳастай. материалаш трикотаж бариная. фасонаш хушрӯ 280 сомони. на марҳамат, бо як маротиба биёед хитон бинед. анам хел борои беҳад фасон бо дӯстони азиз ма пешниҳоди шумо гардондам. марҳамат, рақамое ки дар рӯи экран ҳаст метавонед нависед. бо пурратар ба шумо мефаҳмонанд тарзи доставкашона. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. хайр, то видеоҳои оянда.